салом дӯстон, дафъаи гузашта дар бораи бойтарин шахсони рӯи замин суҳбат карда будем ва дар он рӯйхат ягон зане вуҷуд надошт. Имрӯз бошад мебинем ки занҳои бойтарини рӯи замин киҳо ҳастанд ва ногуфта намонад ки аксари бонуҳои мо пулҳои асосии худро дар аввал ба тариқи мерос аз хешовандони худ ба даст оварданд. Инак бурафтем. Дар ҷойи панҷум Ян Ҳуэян меистад. Шаҳрванди Хитой аст. 36 сола буда қариб $22 миллиард пул дорад. Дар соли 2007 як қисми асосии пулҳояшро ба тариқи мерос аз падар мегирад. Варои асосии пулёбиаш компанияи Country Garden Holdings мебошад, ки ба сохтмони хонаҳои истиқоматӣ ва биноҳои офисӣ машғул мебошад. Ва ин компания на танҳо дар Хитой, балки дар дигар давлатҳо низ кор мекунад. Ва яке аз проектҳои охирине ки ба ин компания тааллуқ дорад, проекти Forest City мебошад, ки дар сарҳади Малайзия ва Сингапур сохта мешавад. Ва дар соли 2016 ин проектро ба $100 миллиард нархгузорӣ карда буданд. Дар ҷойи чорум Жаклин Марс меистад. Шаҳрванди Амрико аст. 78 сола буда $23.6 миллиард пул дорад. Варои асосии пулёбиаш, чихеле ки номи холаи Жаклин маълумай, компанияи Марс мебошад. Компанияи Марсро соли 1911 бобои Жаклин Марс таъсис медиҳад. Имрӯз бошад сея ки ин компания ба холаи Жаклин тааллуқ дорад. Mars Incorporated имрӯз на танҳо шоколати Марс, балки дигар брендҳои дигари умумиҷаҳониро дар бар мегирад. Брендҳои M&M's, Milky Way, Uncle Ben's ва Whiskas ҳамчунон ба компанияи Марс тааллуқ дорад. Ва як гап бигем, агар Uncle Ben's шидагия. Дар ҷойи сеюм бошад Сюзанна Клатен меистад. 55 сола аст. Шаҳрванди Олмон аст ва ҳамагӣ $25 миллиард пул дорад. Барои асосии пулёбии ин холашка компанияи BMW ва фарматсевтика мебошад, яъне ба истеҳсоли дороҳо машғул мебошад. Дар компанияи BMW 50% аксия дорад ва дар солҳои охир компанияи дигарро ташкил дод, ки номаш Nordex мебошад ва ба истеҳсоли қувваи барқ ба тариқи шамол машғул аст. Франсуаза Беттанкур Мейер, номаш ганда қим буда, дар ҷойи дуввум меистад. 64 сола аст. Шаҳрванди Фаронса мебошад. Зиёда аз $42 миллиард пул дорад. Варои асосии пулёбиаш компанияи L'Oreal мебошад. Умуман 33% ин компания ба тариқи мерос аз бобояш Эжен Шуллер ва холаи Франсуа гузаштааст. Ва компанияи L'Oreal ба истеҳсоли шампун ва косметикаҳои гуногун машғул аст. Ва як гап гӯем, ҷодугӣ мекунанд, одамои безебам дар назартон хушрӯ метавад. Дар ҷойи якум Элис Волтон меистад. Шаҳрванди Амрико буда 68 сола мебошад. Ҳаҷми умумии пулҳояш $46 миллиардро ташкил медиҳад. Барои асосии пулёбиаш компанияи Walmart мебошад, ки ба тариқи мерос аз падараш Сэм Walmart ба холаи Элис гузаштааст. Дар соли гузашта аксияҳои компанияи Walmart 43% зиёд мегардад, ки холаи Элисро $12 миллиард бойтар мегардонад. Ва компанияи Walmart ин худ супермаркет аст ва мисли Лента ва Ашан дар Русия ва дар 28 давлати дунё кору фаъолият мекунад. Ва агар ба таърихи инсоният назар кунем, акай Google мегӯяд ки аз ҳама зани бойтарине ки дар рӯи замин зиндагӣ кардагӣ аст, императрисаи Хитой У Цзэ Тен мебошад, ки солҳои 624 то 705 пеши милод зиндагӣ кардагӣ аст. Неки усунша худо медонад. Инак ин буд 5 зани бойтарини рӯи замин дар соли 2018. Дӯстон, ба ин видео лайк монед, ба канал обуна шавед. Ҳамеша бо иттиҳод бошед. Худоҳофиз.